Ассалому алейкум апаҷонои хушрӯйма, марҳамат кунед. Анам хеле платьёи новинка қабул кардагием. Ҳозир якта абзор мекунем, разведкачаша нишонтон медиҳем. Материали ино апаҷоно итальянский оригинала, итальянский паплинакай. Диден голо ипек дора, чихе разведкачаи хушрӯи мошоаллоҳ дора. Размеракошон оғоз мешаванд аз 48 то 58 размер. Дар одамои 60 мепӯшидагиам свободна мешава. Разведкаша диден чихе разведкачаи фасонаи нозибо айназик бубинен. Камушкачаи хушрӯ дора кругленький. Ҳамин намуд узор, ҳамин намуд гарохак имсол мода дашидагиай. Ина бубинен вообще суперам, хеле изумрудный расцветка. Ина бинен цвети зар, цвети на сиё, фисташковый, бордовый, любой расцветка ҳастай, фукси цвет, сафед, кирпичный расцветка. Марҳамат кунед. Кадом расцветкаашон ки мақултон мешава, намесонед сразу доставка мекунем. Ина остинакоша бубинед, инам хеле клёшакай, необычный узори фасон. Баъд шарфи ки дар сарш кардагиай тахи, инашам савдояи фурӯшияй. Ҳамаи расцветкачош ҳастай, ин шарф то замоли Дубая. Ина этикеткаш, ина диден ҳамаи камушкичош Сваровский оригинала, ягонташ хеле вай поделка нестай. Баъд обувшам савдояй бубинед. Обувшам расцветка дора. Гарени хушрӯчаина нежни, яки сабука ки тобистона. Обувш 50 сомона духтаракои хушрӯ. И хушрӯгии платьяра бубинед. Материалш духтарако сабукакай паплинаки хушрӯи качественни турецки фирмаи Ансари ном дора. Ҳозир бо айназин нишонтон медиҳем. Диден чихе расцветкачаи фасон дора, галакоинам хеле живои хушрӯ дора. Ина бо айназин духтша бубинем. Пешаш нежни яки пуговицакатия, ина марҳамат кунен. Осинакошне хеле тюлай. Давомаш вай меша складочни раскушонияй. Ина занакои ҳомила да беҳад хушрӯай, сабукак дамашти варианти хонапӯшак. Мошоаллоҳ варианта, ина марҳамат кунен. Нархш боша агар 200 сомонияй. И беҳтарин аксияи нуқтаи савдои заринай. Ина бо назик этикеткаша нишонтон медиҳем. Диден и вай оригинала, ина Ансари ном дора. Ира хай одамое ки пӯшидагиан медонанд ки чихе качественни ҳами вай фирмаҳай. Размерако ино боша агар в основном стандарт мондагиай, ай размери 44 то 52 размер ҳастай. Ва рӯймоли ки тахи кардагиай, ин тахи пишта бигардон я бор бинан. Ина бинед хе камушкича дора, нежни яки фасон. И боша агар 40 сомонияй. Марҳамат кунен. Ҳамаи расцветкачои вай рӯймол ҳастай. Ба кадоме ки маъқул шудагӣ боша нависонем, доставкатон мекунем, бо расцветкачоша равонтон мекунем, бо маълумотон медиҳем. Марҳамат кунен. Ана холаҷонои хушрӯи ман, марҳамат кунен, барои шумора платьёи балшимеркай размери 64 овардем. Диден хушрӯгишона. Як намуд паплинакои сабукаки хушрӯи качественни айназик нишонтон дидем. Узорошона диден ҳам хефасон, иёра киртои очагӣ меган. Датаво кушо, датаво хушрӯ, ина расцветкачош, чихе расцветкачои хушрӯ дора. Баъд бо ина размеракошона бубинен, ай размери 50 оғоз мешаванд то 64 размерай. Марҳамат кунен. Сразу намесонед доставкатон мекунем. Платьёе ки тамоман материал эконом кардагӣ нестай. Складочный вариант, баракош кушоди фасон, бо шарфошон отдельни фурӯшияй. Ина марҳамат кунен. Ай шарф ҳамаи расцветкачош ҳастай. Беҳтарин шарфаи органзаи оригинали Дубай. Нежни камушкича дора. Нархш боша агар 100 сомонияй, дар любой ҷо 150-140 сомонияй ҳамин качества. Ҳамаи цветоша дорем, ҳамаи расцветкачош ҳастай. Нархи шарф 100 сомон, нархи платья 200 сомон. Сразу намесонед, мағозаи зарин ба шумо доставка мекунад. Куртаҳои очагӣ апои хушрӯйма, платьяҳое ки то размери 62-64 мешаванд. Материалакошон доинг, ай паплинаки доинг, сабукаки хушрӯай, пешнам хеле нежни пуговица дора. Духша диден чихе фасона, ил бо ин аз ин нишонтон медиҳем. Резиничка дора остинакош, паплинакош ҳам хе сабук, ҳам хе расцветкачои фасон. Размеракошон 62-64, ай 50 оғоз мешаванд. Нархошон боша агар 200 сомонӣ. Апои хушрӯйма успед кунен, и хеле платьёи балшмерка танҳо дар нуқтаи савдои заринай. И подзакази клиентакои дӯстдори худам омадагиай. Шарфаш отдельни фурӯшия. Диден шарфи Дубаяи необычный фасон камушкичоша бинен. Ай шарф ҳамаи расцветкачош ҳастай. Нархи шарф 100 сомонай. Баъд анам хеле обув ҳастай бинен. Обувҳои новинкаи Hermesаи фирмашон гарени фасона, дита расцветка дора. Сабукакай обувакое ки даже намегӯянд ки хеле обув пӯшидагиен. Лёгкий варианти сабук ва ёрам аксия кардагием обувҳомо 90 сомонӣ. Марҳамат кунен. Ба кадоме ки маъқул шудагӣ боша намесонед, мағозаи зарин ба шумо доставка мекунад.
ки апаҷоне ма заказ мекарден марҳамат кунед заказотона ина қабул кардагӣ варианти стойка ва радник инами варианта бисёриётон мепурсиден мегуфтен ки апаҷоно гиребол надошта боша марҳамат кунед ина дустдоракои стойка ва радник осинакош нежнинам хеле резиничка дора ай ҳамада дилинаша диден чӣ хел дилинаи фасонинам хеле ба муносибаки айзону поёнай бурукакои сабукаки клёш дора размеракошон аз 48 оғоз мешавад то 62 размерай апои хушрӯйма успед кунед мошоаллоҳ гулой фасон дора уже худшона ками камшон мондагия ина марҳамат кунед беҳтарин качестваҳай размеракошон вообще суперай нақшон боша 180 сомонияй пеш доштем варианти 180 сомонай вай қадш кӯтоҳ буд анера нав қабул кардагием сразу аксия рафтеса 180 сомон дилинаи дарози хушрӯш успед кунед нависонед мошоаллоҳ варианти домашний варианти сабукакай марҳамат кунед апаҷоно ҳамаи шуморо мо интизорем нуқтаи савдои заринда нависонед сразу доставкатон мекунем тенсел апои хушрӯйма инами двои кара пешаид гарени заказ бисёр буд тамом шудаги буд марҳамат кунед моли бишкекай боро нав қабул кардагием датаво материалш сабукай датаво приятнее паплини оригинал да дастат бозӣ мекунам инам хеле отдельни шарфҳои органза дорем шарфумон аксия кати 40 сомонияй ҳама ё барои клиентакои заринай ҳама расветкачоша дорем шарфҳоро баршам хеле паҳмаки хушрӯҳай ва качествашам зурай анаи двойко боша агар расветкаи модел пушидаги ҳастай ина расветкачоша диден голои живой 3D дора датаво датана приятный фасонай рубашкаша духтарако аҳамияти пушташ инам хеле дилинаш дарозай полностью фигуратуна покриват мекуна ва нархш боша агар аксия кати 300 сомонӣ и двойкара 400 сомонӣ мефурӯхтем бо дар инстаграм дар омода нархошуна бубинед ва ҳоло бошад аксия кардагем ба хотири мағозае ки нав кушодем 300 сомонӣ ба ҳамин номеро ки дар рӯи экрана нависонед сразу доставка мекунем ва инчунин аз бораи адрес низ маълумот метиҳем мо ҳамаи шуморо интизорем лион апои хушрӯйма марҳамат кунед ин двоечкара нам қабул кардагием шумо аҳамиянати навай пачка кушодагише нежинам хеле камушкчои сваровски дора материалш паплини сабукаки лионай обдан намедароя гарантия дора моли гуанжоу ин дилинаш аҳамият битен датаво дилинаи хадавои айзону поёни хушрӯҳай дита расветка дора инам хеле сиёҳ дора баъд расветка ки модел пушидагия диден чӣ хел фасонай нархш боша агар 280 сомонияй инро бовар кунед дар любой ҷо ҳами качества 350 ки мо 280 мағозаи зарин метием ва анам хеле рӯймолакш аҳамият додем пуша тахина нишонтия бор бинан анам хеле рӯймолак имсол мода дашидагиай ҳамаи расветкачоша дорем ин рӯймолак вишивкадори хушрӯшай 40 сомонай ҳамаи расветкачош ҳастай обувшам надик бирем фурӯшияй диден чӣ хел обуви нежни фасон сабукак даш вазн надора 90 сомония дита расветка дора боз барои маълумоти бештар ҳамин номеро ки дар болои экрана нависонед мо ба шумо ответ метиҳем ва ҳатман доставкатон мекунем та почаи итальянский оригинал апои хушрӯйма марҳамат кунед аз ин платья пеш реклама кардагӣ будем ва ё материалшон доинг будан баъд дилинашон ранги дарози хушрӯ набуд бора нав қабул кардагием итальянский оригиналай датаво материалш сабуки приятни хушрӯҳай баъд гарантия дора ки об да намедароя 100% гарантиятон метиҳем бо ба гапон ҷавоб мегем расветкаша диден чӣ хел расветкачаи хушрӯ дора инам хеле электрик дора сиёҳ дора носви расветка фисташкови дора молочный дора ярка бордовый дора баъд хеле бирӯзовӣ дора марҳамат кунед размеракҳо ино оғоз мешаванд аз 48 то 54 размер ва нархш боша агар 150 сомонӣ дар асл мо бояд 180 сомонӣ качествара бифурӯшем не ки мо барои клиентакои дӯстдори худмон сразу 150 сомонӣ аксия кардагием ва инами шарфи ки вай рӯймолаке ки тахӣ кардагия диден чӣ хел хушрӯчаҳай ино 40 сомонияй ҳамаи расветкачош ҳастай ҳамаи варианти рӯймолаки домашний вариант имсол мода дашудагиай дар мағозаи зарин мо ҳамаи шуморо интизорем ва номере ки дар болои экрана сразу нависонед доставкатон мекунем апаҷонои хушрӯйма двойкаи белманду қабул кардагием рабочий пуговица дора дилинаш айзону поёни хушрӯҳай нама расветкачоша шумо да нишон медиҳем диден чӣ хел расветкачаи хушрӯ дора кирпичный дора сиёҳ дора ба тёмно корешневи ки модел пушидагиай ва инчунин инами обувҳошам ина диден 90 сомонӣ ино вай фурӯшияй дита расветка дора датаво обуви фасони сабукаки хушрӯҳай пака бора нав қабул кардагием ҳамаи размеракош ҳастай ин двойка боша агар аксия кати 200 сомонай успед кунед апои хушрӯйма дилинаша диден чӣ хел хушрӯҳай баъд ин двойка размеракои 60-62 дора инчунин домашний варианта беҳад хушрӯҳай баъд ина шарфай диден ин шарф худаш готови тайёрай датаво фасонай расветкачаи фасон дора нархи боша агар 90 сомонияй
ба кадоме ки махул шудагӣ боша сразу нависонед. Ма расветкачои ҳамаша нишонтон медиҳам. Нархошонам гуфтум, номеромон ҳастай. Ба кадоме дастафка дар кор бошад нависонед, дастафкатон мекунем. Хушрӯйма марҳамат кунед. Расветкачаи нави платья пальмара қабул кардагием. Да таво материалаш хушрӯҳай итальянский оригиналай. Камушкичоша бибинен осинёшкати фаромадагиай. Пешаш нам хели кругленький узорик вай камушкичои Сваровски дора. Материали нежный, приятный хушрӯ. И материала кадоме ки бовар кунед дастафка кардагием, повторно заказ мекунам барои хештаборошона. Ва размеракои ино оғоз мешаванд аз 50 то 60 размерай. Ва як размер дигар аз чоти обда дар омаданша мегирен. Дар асл ин материал бояд надарои обдан ки хайфисиётаги паплини тобистонаки ҳастай бо аз чот гирен. Нархаш боша агар барои апои хушрӯйма 250 сомонияй. Аз шарфаш боша агар дубайский шарфай Шанел имсол модада шудагияй. Шифони иним хели пахтаги и материал тамоман айса хато намешава. Хушрӯҳай надидем, чор тарафаш нам хели нежни яки вай дора. Ва нархи шарф боша агар 100 сомонияй. Марҳамат кунед, дар любой ҷо 140 150 ҳамин качесвара мефурӯшанд. Мағозаи Зарин 100 сомонӣ барои шумо. Ба кадоме ки махул шудагӣ боша сразу нависонед, даставкатон мекунем. Ин шарф дӯстдора ки ма марҳамат кунед. Ина ма шумода ваъда кардагӣ будам ки агар ки ма шарф заказ кардам, беҳтаринаша барои шумо заказ мекунам. Марҳамат кунед. Шарфҳои Дубай да таво гулош хушрӯя да таво необычне надидем. Ин материалакаш тамоман намелшпан, ино беҳад хушрӯҳай. Ина бои назик расветкачоашона бибинен. Расветкачои фасон дорад, ду намуд узорай. Узоре ки модел дар сарш кардагӣ ва узори Шанел имсол модада шудагӣ. Ина бои назик бибинен. Шарфакҳое ки барошон паҳмакаки хушрӯҳай, баъд оригиналай, камушкучош ҳамашон забай фабрични заказ катияй. Хели бигем ки худшон самоклеюши хели нестанд. Ина диден? Диден чӣ фасона? Ина марҳамат кунед. Нархҳои ҳамин модели шарфҳо дар любой ҷо 160 180 не ки дар мағозаи Зарин 120 сомонияй. Марҳамат кунед. Любой расветкачош ҳастай. Ба кадоме ки кадом рангаш махул шудагӣ боша сразу нависонед, мо ба шумо дастафка мекунем. Марҳамат кунед. 120 сомонӣ шарфҳои Дубай. Ина бинед чӣ хел расветкачои мошоаллоҳи хушрӯ дорад. Калифорния духтаракои хушрӯйма марҳамат кунед. Иними шарфакора пеш аз ид ҳамаша тамом кардагӣ будем, боро нав қабул кардагием. Ино материалакошон да таво качествения, катушки наметия, камушкичош намереза. Ина бинен барошон паҳми дарози кушоди хушрӯҳай. Любой расветкачоша доре ва нархшон 120 будан, ҳозир боша 80 сомонӣ кардагием. Марҳамат кунед. Кадом рангиш ки махултон шудагӣ боша сразу нависонед, мо ба шумо дастафка мекунем. Ина шарфакои Калифорния оригинал. Марҳамат кунед. Апаҷонои хушрӯйма органзаи оригинали моли Дубай диден. Ин шарфи органзаҳай гарени сабукай мягкияки приятный хушрӯҳай. Ина бибинен як хелашон хели жорсткия паделкош, неки оригиналш мягкий мешава. Ами фарқш мекунед. Кашхай фирмаш. Нархш боша агар 100 сомонӣ. Дар любой ҷо 140 130 мефурӯшанд. Неки мағозаи Зарин ба шумо 100 сомон да метия. Бибинен 8-10 та расветкои мошоаллоҳ дорад. Чӣ расветкае ки махултонай ба мо дархост кунед, мо ёфта метавонем ба шумо. Ина марҳамат кунем. Бори новинкамонай. Ба кадоме махул шудагӣ бошад, дар номерое ки болои экран муроҷиат кунед, сразу ба шумо дастафка мекунем. Ин шарфа барош кушоди хушрӯҳай дар вақте ки духтаракҳое ки мисол покрития гарени фасон мефурӯя, комплект подбори зури бад мешава. Нависонед, дастафкатон мекунем. Хушрӯйма кадоме ки анам хеле рӯймолакҳои майда ки касинкара назм мебинед, марҳамат кунед. Ин вариантак имсол модада шудагиай, трендаузи ҳами рафтеса дар любой ҷо, любой расветкаша дорем. Ина бибинед, диден чӣ хел расветкачаи хушрӯҳай. Бо кадоме ки мисол хоҳишманд бошан агар нависонед, бо ма отдельно расмоша равонтон мекунам. Оли пуша тахина нишонта чӣ хела диден. Ина диден чӣ хел нежни яки фасонай. Ин вариант дар любой ҷо 70 сомонай. Неки дар нуқтаи савдои Зарин 40 сомонида шумо харидорӣ карда метавонен. Дута фасон дора. Ина бибинен фасони скромни ки тахина кардаги ва фасони ки хели нежни вишивка дорад. Кадом расветкаеш ки ба махбули дилтон омадагӣ бошад, сразу нависонед. Мағозаи Зарин ба шумо дастафка мекунам. Марҳамат кунед. Навбати дигармон анам хели платья гарохакай. Апаҷонои хушрӯйма и платьяра ахирон бор ки мо қабул кардагием ана ҳамияй. Беҳтарин фасонай, необычни хушрӯ. Материали ино як размер обда медароянд расчётгирен. Размеракошон аз 48 то 58-60 размерай. Расветкачоша бинен чӣ хел хушрӯай. Лёгкий паплинаки сабукаки белмандоҳа. Ина расветкачошона бибинен. Необычни гарохҳои фасон дора. Диден? Вообще супер. Ҳар як расветкаш одам зебакай. Ина бинен
бинен мелки гарох, гарохакой отдельный, гарохакой колон, любой намудыш хастай. Нархш боша агар 200 сомони акция катяй. Ва инеми шарфи ки тахи кардагияй, и шарфам фурушия духтарако. Хамай расветкачош хастай Калифорния. Гарени хушруя качестваш катушки наметия. И шарфа нархша медорен чанд сомон кадагием, 80 сомони кадагием. Хама ин нархой мо ба хотир мағозаи ки навк шодагием. Ана бад обуфи ки тахи пишидагай диден. Чихе нежния ки хушруака и расветкача дора. Нархш боша агар 60 сомонияй. Ба кадоме ки махул шодаги боша сразу нависонен мағозаи зарим ба шумо доставка мекунам.